Ассалому алейкум, духтарако. Ҳама каса созен хубен. Ҷои Зулайхо даем духтаро. Ҷои Зулайхо бузург нест. Ҷои Зулайхо хона, модари сер фарзанд. И хушручаги понча я? Понча? Чӣ хеле понча гуфти? Пончо будай духтаро. Навор доштем пончо. Духтаро шӯхӣ мекунем. 150 сомона пончора арзон кардем. Оз чанд сом гуфтем? Ози 150 сомоншон кардем. 150 сомон я бор пушти хта нишон те иқа хушручае. Ира билен духтаро. Ку шодак. Хеле гуфти вай гапо ки тана намоён намешавад. Беҳад фасон нархшам нархи дастрас. 150 сомон 4 та ранг доштае. Ҳар чори рангаш хушрӯ. Креми веч хеле. Набинен духтаро хушрӯчай. Зулайхо да хунам савда мекунад духтаро. Бисёрито махлум мешносен. Доставка дора касе доставка мехоҳад. Нашуди доставка метавонед дар WhatsApp нависен. Халатои 250 сомона халатои данё. Биш спортивкаиш халат. Ядонаги мондага 150 кардем. Ин духтар фақат 150 сомон то дар публикация аввал нишонте. 150 сомони духтаро диден. Ин тана хмудаги. Лапшои оригинал. Тана ҷойбот хушместа. Месачам ҳаст. Тарасетка дора. Ё чанди? 150 дора. Инарам 150 сомон будай духтара ко диден. Одами омӯхта қариб бугум суроға бозори Корвон, бозори Зулайхо, хонаи Зулайхо духтаро. Ям 150. Ина духтаро 150 сомон байшмер каразмерай бо духтаро. Одамои бузбалада хушрӯтарай. Иш чанд сомона? Ирам 150 сомон кардем. Ишам 150 сомон будай духтаро ирабин. Пишташ хеле вай доштае. Ремен так. Баъд медадам халата мондаги. Ё 350 сомони будам. 350 сомони будам. 300 мефрӯхтем. Озам ду донаш мондаги 150 сомони кардем. Духтаракои хушрӯ ина халатои дождид. Нақша бовар мекунем 100 сомон кардагай Зулайхо. Сабаби ки ниги нош рихтаги. 350 сомон бод. Заводской мешавад, заводской дефект духтарако нарх 100 сомон. Танта истар бида сиёҳи бадаи духтаро дар ранги дар телефони ма сери меҳисаби треза равшанишай. 100 сомонак духтаро нарх наво гӯё ки 20 сом. Доставка дора, фақат доставка духтаро метавонед нашуди доставка дар WhatsApp шунависе. 100 сомон. Духтаракои хушрӯ. Зулайхо медонед чӣ дорад? Аз Мерикей тамоми намуди парфюмер ва регистратсия шуморо мекунад. Касе дар Мерикей кор кардан мехоҳад, метавонед дар WhatsApp Зулайхо нависен ё Instagram шумондагӣ дар Instagram нависен, регистратсия мекунад. Нарху навои духиёш ҳар хеле. Ака Зулайхо бурмад, ман дигар нархоро намедонам. То вай меома ҳамаро видео мекунам. Инҷа и хайлайтера чиам хеле чисто духтаро ки қама истифода намекунам, намедонам. Ба мускош будай духтаро ё Америкей нестан, ёрам хел ҷай бурай Дубай мезана духтарако. Хулоса ҳама чӣ дора. Чизе ки Америкей таналкай, духяй, дизадарантай, чизе ки мехоҳен хулоса ҳаст, регистратсия мекунад. Касе кор карда мехоҳ, марҳамат. WhatsApp дар рӯи экран, Instagram ам мондам, авторски мондагим духтарако. Бидурен дар Instagramш подписаться кунен, дар Америкаиш регистратсия шавен, либосаша харидорӣ кунен.